дуруд ба бинандаи радио Озодӣ дар барномаи хабари 21 ноябр ман Шаълои Гулхоҷа шуморо ҳамроҳӣ мекунам. Нахуст нигоҳе меандозем ба сархати мавзӯъҳои муҳими имрӯз. алвидо Роҳат сайре ба ошхонаи маъруфи Душанбе ки ба гуфтаи мақомоти тоҷик ба феҳристи ёдгориҳои таърихиву фарҳангии кишвар шомил нест ва баъди чанде тахриб мешавад. тасвири лағмонро ба Русия ва Австрия фиристодам. онҷо аз лағмони тоҷикӣ бохабаранд. ҷиноят ва ҷазо. додгоҳи созмони милали муттаҳид баъди 12 сола аз хатми ҷанги Босния ҷазои генерали муттаҳам ба наслкуширо эълон мекунад. фурсате расид ки генерал Миладич барои ҷиноятҳояш посух бидиҳад дар назди ҳар як ҷавдида ва ҳар як қавми нобуд сохта. ва корхонаи алюминийи тоҷик бовар дорад ки аз ҳисоби ҷалби сармоягузорони хориҷӣ маҷмӯаи истеҳсолӣ ва инноватсионии худро бунёд мекунад. дар онҷо бунёди коргоҳи тавлиди содаи каустикӣ зарур мебошад. дар маҷмӯъ боз 7 коргоҳи кимиёвӣ сохтан лозим аст. дар додгоҳи шаҳри Хуҷанд баррасии парвандаи пизишки қалб идома дорад. Абдумалик Саломов барои иртибот бо гурӯҳи мамнуи салафия муттаҳам мешавад. ин пизишки маркази ҷарроҳии дилу шаҳрёни вилояти Суғдро моҳи августи имсол бо гумони иштирок дар як маҳфили палави салафиҳо боздошт карданд. қаблан худи ӯ гуфта буд ки ба ҳеҷ як гурӯҳи ғайриқонунӣ шомил нест ва ба ягон кори ҷиноятӣ даст назадааст. тафсилоти ин ҳодисаро метавонед дар сайти мо яъне озодӣ.орг пайдо кунед. интизор меравад ки то 2 соли дигар бинои чойхонаи Роҳат ки давоми 10 солаҳо ба симои фарҳангии Тоҷикистон табдил ёфта буд тахриб шавад. мақомоти шаҳрдорӣ дар ин замина қарорро ниҳоӣ карданд. ин тасмими баҳсбарангез асосан боиси нороҳатии онҳоест ки мегӯянд то ин замон имкон доштанд ҳамроҳ бо тановули ғизо аз санъати меъмориву наққошӣ лаззат баранд. ҳамкорони мо бо истифода аз фурсат ва қабл аз тахриби ин ошхонаи маъруф моро ба тамошои он мебаранд. чойхонаи Роҳат дар маркази шаҳри Душанбе, пойтахти Тоҷикистон. шиносномаи фарҳанги ғизопазии тоҷик, маъруф бо ғизои миллии лағмон. лағмони маъруфи Роҳат ки боиси бунёди чойхонаи миллии мунаққаш дар соли 1958 гардид. лағмони Роҳат, ин лағмон дар ҳамин ҷо тавлид шуд. Турдуохун Ашуров ҳамина илтимос кардагӣ буд аз Ҷаббор Расулов ки ҳаминҷа чойхона шавад. ҳаминҷа қабл аз бунёди чойхонаи мунаққаши Роҳат дар ҷои он дӯкони кӯчаке буд бо таомҳои начандон зиёд. аммо чун чойхона бунёд шуд, шӯҳрати ғизоҳои он аз ҷумла лағмон дар тамоми кишвар паҳн гардид. тасвири лағмонро ба Русия ва Австрия фиристодам. онҷо аз лағмони тоҷикӣ бохабаранд. муштариён махсус барои ғизохӯрӣ ба шаҳри Душанбе ба чойхонаи Роҳат меомаданд. ҳам аз ғизо ва ҳам аз ҳунари кандакориву меъморӣ ва наққошии он роҳат мебурданд. аксари кӯли сайёҳон ва меҳмонони хориҷӣ ки вориди Душанбе мешаванд ҳатман аз таъми ғизоҳои чойхонаи Роҳат мечашанд ва аз санъати меъмориву наққошии он лаззат мебаранд. дар рӯз тақрибан 600 нафар муштари ғизохӯрӣ меоянд. 40 навъи ғизо, 40 навъи хӯриш, 25 навъи ғизои субҳона таҳия мекунанд. чойхонаи Роҳат бар асоси тарҳи меъмори рус Константин Терлецкий ва устои тоҷик Мирзораҳмат Олимов сохта шуд ва соли 1958 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. сомонаи амрикоии CNN Travel ҳам моҳи феврали соли ҷорӣ чойхонаи Роҳатро беҳтарин чойхонаи ҷаҳон номид. аммо як соли ахир Роҳат зери хатари вайроншавӣ мондааст. қаблан вазири фарҳанги Тоҷикистон гуфта буд чойхонаи Роҳат дар феҳристи ёдгориҳои таърихиву фарҳангии кишвар намедарояд. ҳоло санаи дақиқи тахриби он мушаххас нест. рӯ меорем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. дирӯз президенти Русия Владимир Путин бо муттафиқаш раҳбари Сурия Башор Асад роҳҳои хатми ҷанги 6 сола дар ин кишварро баҳс кард. сафари ғайримунтазираи Башор Асад дар арафаи конфронси сулҳи Сурия барпо шуд. пешбинӣ мешавад ки 28 ноябр дар Женева дар ин конфронс ки таҳти сарпарастии Созмони милали муттаҳид сурат мегирад, раҳбарони Русия, Туркия ва Эрон иштирок кунанд. аммо ҷузъиёти бештари мулоқоти Владимир Путин ва Башор Асад дар гузориши навбатӣ.
шоми душанбе дар шаҳри сочи мулоқоти президенти русия владимир путин ва раҳбари сурия башор асад бо фармондеҳони воломақоми нирӯҳои мусаллаҳи русия доир шуд. ба қавли раҳбарони ду кишвар феълан ҳалли низоъ дар сурия ба чораҳои сиёсӣ иртибот мегирад, на низомӣ. ба шарофати талошҳои артиши русия, сурия ба ҳайси кишвар наҷот ёфт. барои таҳкими назму субот кӯшиши зиёд ба харҷ дода шуд. умедворам ки ба ҳамин зудиҳо рӯи ҷанги сурия нуқтаи таммат мегузорем. мулоқоти путин ва асад дар арафаи нишасти музокироти сулҳ бо иштироки раҳбарони эрону туркия барпо шуд. хабарнигори Reuters мегӯяд баъди музокирот бо асад путин тасмим гирифтааст бо президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп ва баъзе раҳбарони кишварҳои ховари миёна телефонӣ суҳбат кунад. бори охир раҳбарони русия ва сурия моҳи октябри соли 2015 вохӯрда буданд ва баъди он мулоқот русия амалиёти низомӣ дар сурияро шурӯъ кард. баъди 12 сол аз хатми ҷанги Босния фармондаи муттаҳам ба наслкушӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Радко Младич иттиҳоми даст доштанаш дар қатли омро рад мекунад, вале бо ин ҳам ба ӯ ҳукми абад таҳдид дорад. ҳоло собиқ фармондеҳи нирӯҳои сербҳои Босния Радко Младич 75 сола аст. вале бо вуҷуди тани дардмандаш ӯро ба 11 ҷурм аз ҷумла қатли ом, ҷиноятҳои низомӣ ва ҷиноят бар зидди башарият айбдор карданд. не ман дар ин бора шунидан намехоҳам. додгоҳи Младич соли 2012 оғоз ёфта буд. ӯ дар ҳол мурофиаро ноодилона ва худро бегуноҳ эълон кард. Младич соли 1992 то соли 1995 дар ҷараёни низои Босния ки боиси қурбонии ҳазорҳо нафар шуд, фармондеҳи нирӯҳои сербҳои Босния буд. айбдоркунандагони додгоҳи байналмилалӣ оид ба югославияи собиқ таъкид мекунанд ки Младич фармони пок кардани Босния аз мардуми ғайри сербро содир кардааст. ин мардуми нофор ба таври муъҷизанок аз маҳалли дилхон нопадид нашуданд. соли 1995 нирӯҳои Младич Сребреница, шаҳреро ки шӯрои амнияти созмони милали муттаҳид ба минтақаи амн шомил карда буд, таҳти тасарруф дароварданд. дар аввал низомиён ба мардуми маҳаллӣ шоколад доданд. худи Младич фирориёни мусалмонро ором мекард. онҳое ки мехоҳанд ин минтақаро тарк кунанд метавонанд бираванд. вале баъди чанд соат низомиён ҳазорҳо мард ва писарони мусалмонро қатл карданд. ин бузургтарин қатли ом дар Аврупо аз замони ҷанги дуввуми ҷаҳонӣ буд. бо фармони Младич ва зери назорати тарафдорони ӯ амалиёти густарда ва таҳризишуда анҷом шуд ки дар пайи он беш аз 7000 марду писарбача кушта шуданд. Младич дар додгоҳ ҳеҷ аломате аз пушаймонӣ нишон намедод. рӯзе ӯ дар мурофиаи додгоҳӣ ба яке аз модарони ҷабрдида ишораи таҳдидомез кард. вай ба тарафи ман нигоҳ кард ва ишора кард ки гардани маро ҳам мебурад. ман ба ҷоям нишастам ва ба ӯ ин тавр нишон додам. додситонҳо Младичро дар муҳосираи Сараева муттаҳам мекунанд ки 4 сол идома дошт. дар пайи тирандозиҳо дар шаҳр наздики 10,000 нафар кушта шуд. худи Младич нақл мекунад ки чӣ гуна бо снайпер ба сӯи мардуми Сараево тир мекушод, гӯё ин кадом як нави варзиш ва ё дилхушӣ бошад. Младич дар артиши Югославия карьераи ҳарбӣ сохт. дар соли 1991 замоне ки кишвар ба рукуд дучор шуда буд, ӯро барои набард бо ҷудоихоҳони Харват фиристоданд. ӯ ҳамчун фармондеҳи бераҳм шӯҳрат ёфт ва дери нагузашта рутбаи генералӣ гирифт. ман ҳеҷ ҷинояте накардам, танҳо аз мардуми худ дифоъ кардам. Младич 16 сол аз мақомот пинҳон буд. ӯро соли 2011 дар деҳаи Лазарева дар шарқи Сербия боздошт карданд. Младич аксаран дар манзили собиқ низомиёни ба ӯ содиқ зиндагӣ мекард.
بیشتری از سرب‌ها تا هنوز او را قهرمان می‌دانند. ما غلام او میشدیم و او را پنهان میکردیم. ملادیچ زمان بازداشت شد که مشکلی صحتی داشت. او 2 دفعه گرفتاری سکته مغزی شد. وکیلان دفاع با اشاره به وضع بد سلامتی زیر حمایه‌شان کوشش می‌کردند اعلان حکم را به تأخیر اندازند. راتکو ملادیچ نه یگان مخلوق فوق‌العاده بلکه یک انسانی عادی بود. او متهم است ولی گناهکار نیست. اما عیبدار کننده های دولتی در سخن نهایی خود از دادگاه برای ملادیچ حکم ابد را طلب کردند. فرصت رسید که گنرال ملادیچ برای جنایت‌هایش پاسخ بدهد. در نزد هر یک جو دیده و هر یک قومی نابود ساخته. مؤسس اژانسی خبری آزادگان ظفر صوفی میگوید فعالیت این مؤسسه در تاجیکستان تعطیل می شود. در یک پاسخ کتبی به رادیو آزادی روز 21 نوامبر مؤسس این بنگاه خبری گفت که امیدوار است با فراهم آمدن فضا و فرصت مناسب خبرگزاری آزادگان دوباره فعال شود. ظفر صوفی گفت که دلیل تصمیم تعطیل شدن کار اژانسی مستقل را در فرصت مناسب دیگر شرح می‌دهد. شرکت алюминийи тоҷикистон талко бо имзои чанд санади ҳамкорӣ бо корхонаҳои чинӣ мехоҳад дар зудтарин фурсат таҷҳизоти тавлиди ин фулзотро бозсозӣ кунад. талко бузургтарин корхонаи саноатии тоҷикистон аст ки солона 10,000 тонна алюминийи хомро истеҳсол мекунад ва ин ширкат мегӯяд дар пай поинравии нархи алюминий дар бозори ҷаҳонӣ дар чанд соли ахир дучори мушкили молӣ шудааст, вале баъди созишномаҳои нав умедвор аст вазъи корхона беҳтар шавад. از فعالیت کارخانه آلومینی تاجیکستان تالکو 43 سال پور می شود. حالا بیشتری درآمد این کارخانه از فروش محصولات برای تعمیر تجهیزات کهنه و بازمانده آن صرف می گردد. برای بقای شرکت مسئله از نوسازی دقیق ترش بنیاد یک مجموعه استحصالی و اینوواسیونی در میان است. مجموعه نو با تجهیزات معاصر کم مصرف برقی و اشیای خام گلخاک، کریالیت و فسفت می تواند حجم استحصال محصولات را 2 برابر بیشتر کند. این تکنولوژی علاقه تجربه شده و ثمراناکیش را اثبات کرده است. ثمراناکی آن پیش از همه به استفاده خمدان‌های معاصر کم مصرف برقی وابسته است. در این زمینه ما با شرکت چینی همکاری داریم و آنها نصب این گونه دیگ‌ها را پیشنهاد کردند. شرکت تالکو تصمیم دارد در آینده نزدیک کاملا به نظام وارد عوض‌کنی گذرد. در کشور هنوز باکسیت‌ها، معدن‌های آلومینی دار را پیدا نکردند، اما ذخیره های دیگری دارای آلومینی موجودند. اونه که ما حالا با برنامه واردات عوض کننده اشیای خام مشغولیم امکان می‌دهد که ما ارزش اصلی را تا 30% پایین بریم و در بازار جهانی موقع پیدا کنیم. اگر نیم ساله 2017 را در نظر نگیریم چند سال اخیر نرخ آلومینی زیاد بلند نشد، ولی به هر صورت تا امروز پیشگویی های کارشناسان ضد و نقیضند و تا جای خوشبین کننده میباشند. اشیای داخلی نه تنها کشف بلکه باید کارکرد شود. برای این رشد صنعت کیمیاوی ضرور است که سالهای زیاد در تاجیکستان وجود نداشت. حالا در کشور چندین چنین شرکت‌ها بنیاد یافتند. با وجود قسما استفاده اشیای خام داخلی و بلند رفتن قیمت آلومینی در بیرژه‌های جهانی، امسال استحصال این فلزات در تاجیکستان تا 25% کاهش یافت. تا امروز ما توانستیم شرکت تالکو کیمیا را تأسیس بدهیم. در دایره راه اندازی این طرح ما علاقه 3 کارخانه را بنیاد کردیم. اگر کارگاه کوهی تکاب را به اینابت بگیریم 4 تا می شود. در آنجا بنیاد کارگاه تولید سوده کاوستیکی ضرور می باشد. در مجموع باز 7 کارگاه کیمیاوی ساختن لازم است. شرکت آلومینی همچنین به استخراج کانهای طلا و نقره و سرمه و سیماب مشغول می شود. ولی در دورنمای نزدیک هدف اصلی تالکو همکاری های مشترک با کشوری چین و بنیاد مجموعه های استحصالی است که برای رشد صنعت کشور روانه می گردد. اما این طرحها کی مبلغ گذاری می شوند هنوز معلوم نیست. ва додситонаи ноҳияи левобрежнии русия аз додгоҳ бекор кардани никоҳи як шаҳрванди тоҷикистонро бо сокини маҳаллӣ дархост намудааст. додситонӣ гуфтааст ин никоҳ ҳосили муомилаи молии 2 нафар аст ва онҳо бо якдигар соҳаде ҳам оиладорӣ накардаанд. додситонӣ мегӯяд ин шаҳрванди тоҷикистон барои дарёфти ризояти ин зан ба никоҳ манзили дуҳуҷрадори ӯро бепул таъмир кардааст. дар иваз ӯ ҳаққи иқомати муваққатиро дар русия ба даст овардааст ки шароити зиндагиву кор дар ин кишварро осонтар мекунад.
این خبری آخرین برنامه امروز بود. خبرگزاری‌های بیشتر در سامانه azadi.org، صفحه ویژه ما در شبکه‌های اجتماعی و آزادی ویدیو یوتیوب قابل دریافت است. تشکر که ما را همراهی میکنید. برای کار و خدا نگهدار. همچنین برنامه ما در خبرگزاری آزیا پلاس نیز چاپ می‌شود. میتوانید این برنامه را در آنجا نیز ببینید. تشکر که امروز هم با ما بودید. تا برنامه فردا.